салом дӯстони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Як тарфанд барои наварусон ва хуштуманҳо. Дар ҳолате ки дидед ки оби зирбак аз меъёр зиёд аст, дар ин ҳолат аз ин тарфанд истифода кунед. Яъне софиро дар миёнаҷои дег қарор медиҳем ва оби зиёдатиро кашида мегирем. Софӣ монеъ мешавад ки ҳам биринҷ ва ҳам аз ҳад равғани зиёди зирбак вайрон нашавад ва обро хеле роҳату осон кашида мегирем. Вале ин обро напартоед, онро баъдан дар вақти дам партофтан боз дубора истифода мекунем ва баъдан ошро ба таври маъмулӣ ҳамон гуна ки ҳар дафъа дам мепартоем ва оши мо тайёр шудааст ва ҳоло акнун мебинем ки оши мо чӣ хел омадааст. Ва шукри худованд, шавла нашудааст, биринҷҳо дона дона омадаанд ва аз ин тарфанд истифода кунед. Ва агар шумо ҳам ягон сирри дигар дошта бошед ба мо нависед, мо шод мешавем. То дидор дӯстон.